мавзӯи дигар бо мақсади саҳм гузоштан дар рушди сайёҳии мамлакат вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо ширкати мобилии Тисел дар минтақаи Суғд нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳиро дар шаҳрҳои Хуҷанду Панҷакент ва ноҳияҳои Спитамену Масчо ба истифода дод. роҳбаладӣ ва таъмин намудан бо симкорти алоқаи мобилӣ аз намуди хизматрасониҳое мебошад, ки барои сайёҳон пешбинӣ шудааст. дар ҳудуди 4 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, Хуҷанд, Панҷакент ва Спитамену Масчо бо иқдоми шуъбаи милитсияи сайёҳии раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо ширкати алоқаи мобилии Тисел барои саҳм гузоштан дар рушди сайёҳии мамлакат нуқтаҳои хизматрасонӣ ба сайёҳон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ин нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ, ки дар назди даромадгоҳи боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд, назди гузаргоҳҳои сарҳадии ҷамоатии деҳотӣ сарбанди ноҳияи Спитамен, саразми шаҳри Панҷакент ва фотиҳободи ноҳияи Масчоҳ ҷойгиранд, бо мақсади мусоидат намудан ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар хизматрасониҳое чун таъмини ройгони симкорт барои муоширати мобилӣ ва роҳбаладӣ аз ҳисоби милитсияи сайёҳӣ нигаронида шудааст. имрӯз мо тасмим гирифтем дар боғи Камоли Хуҷандӣ вилояти Суғд яке аз нуқтаҳои хизматрасонии шуъбаи милитсияи сайёҳӣ таъсис диҳем. ин ҳама бо дастгирии бевоситаи вазири корҳои дохилӣ таъсис дода шудааст. ин нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ ба хотири хубтару беҳтар намудани хизматрасонӣ ба сайёҳони хориҷӣ мебошад. ширкати Тисел бо ҳамроҳии милитсияи сайёҳӣ имрӯз тасмим мегирифт дар дидбонгоҳи назди сарҳадии ноҳияи Спитамен барои сайёҳони хориҷие, ки аз ин ҷо ба ҷумҳурии мо ворид мешаванд, дар назди ин дидбонгоҳ як нуқтаи хизматрасонӣ барои сайёҳон ташкил кунад, зеро барои осон кардан ва шароити мусоид овардан ба сайёҳони хориҷӣ ин марказ ташкил карда шудааст. мо ширкати Тисел барои сайёҳони хориҷӣ тасмим гирифтем, ки симкортҳои ройгон, ки дар дохилаш 100 дақиқа ва 100 мегабайт барои пайваст шудан ба сомонаҳои интернетӣ ташкил карда шудааст. кушодани нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ бо ташаббуси раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати алоқаи мобилии Тисел амалӣ гардид. ба ин лоиҳа ҳамроҳ шудани ширкати хизматрасонии нақлиётии Рахш имконияти барномаро боз ҳам васеътар сохт. дар нуқтаҳои мазкур аз ҷониби маъмури забондон дархости сайёҳ қабул ва саривақт симкорт дастрас карда мешавад. инчунин ҳангоми зарурияти истифода аз хизматрасонии роҳбалад аз ҳисоби милитсияи сайёҳӣ ва нақлиёти кирокаш аз ширкати Рахш таксӣ кормандони забондон ба сайёҳ хизмат мерасонанд. нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ дар мавзеъҳои намоён ҷой гирифта ба ҳар нафари муроҷиаткунанда дастрас мебошанд. My name is Lieutenant Umed Saidov, Senior Inspector of Tourist Police Section. Today is the opening ceremony of Tourist Police Unit in Mascho border, one of the main places for the tourists which are arriving to Tajikistan. The main idea of opening the Tourist Police Section unit in Mascho border is to help and support the tourists. This is the fourth unit in the Suğd region. Every tourist which are coming to Tajikistan can count on us, and we are glad to meet them. мақсуди чунин нуқтаи хизматрасонӣ дар он мебошад, ки бо сайёҳоне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф меорад хизмат расонида, айни ҳол дар ҳудуди вилояти Суғд 4 нуқтаи хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ бо якҷоягӣ ширкати Тисел кор ва фаъолият бурда истодааст, ки дар шаҳрҳои Хуҷанд, Панҷакент ва ноҳияҳои Спитамен ва ноҳияи Масчо ҷойгир аст. дар маросими ба истифодадиҳии нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ намояндагони милитсияи сайёҳӣ ва ширкатҳо иштирок доштанд. ташкили нуқтаҳои хизматрасонии милитсияи сайёҳӣ метавонад дар татбиқи сиёсати давлатӣ, яъне эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамаҷониба мусоидат намояд.